ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Шаби гузашта байни ду чемпиони UFC муноқиша шуд. Чемпиони вазни миёна Алекс Перейра ва чемпиони вазни ним вазнин Ҷамал Хил. ҳамаи кор аз он оғоз шуд ки баъди ғалабаи Ҷамал Хил наворе паҳн шуд ки дар он Алекс Перейра ба Ҷамал Хил баъди муҳориба бо ғазаб нигоҳ мекунад, чунки Тейшера дӯсти Перейра аст. ва журналисти машҳур Ариел Хелвани оиди ин навор аз Ҷамал Хил пурсон шуд ки ӯ чӣ фикр дорад. аз Ҷамал бошад дар ҷавоб гуфт ки ӯро ба нокаут равон мекунад агар ки чунин муҳориба баргузор гардад. ва Перейра дар ҷавоб ба ӯ чунин суханҳо навишт: ман шунидам ки Иржи Прохаска осеб дорад. оиди маро ба нокаут равон кардан чӣ фикр дорӣ, навиштааст Перейра. ва Хил дар ҷавоб чунин суханҳо гуфт: ба ман гуфтанд ки Алекс Перейра ба вазни ним вазн баромадан мехоҳад. эй Перейра, биё кӯшиш кун, қарор барор ва мо ин корро мекунем. вагарна ман худам ба вазни миёна мефаром ва туро дар он ҷо ба нокаут равон мекунам. ман дар Нью-Йорк дар турнири UFC 281 ҳузур доштам ва муҳорибаи ӯро зидди Исраил Адесаня тамошо кардам. эҳтироми ман ба Адесаня, аммо ман Перейраро ба нокаути вазнин равон мекунам, гуфтааст Хил. хотиррасон мекунем ки Ҷамал Хил рӯзҳои истироҳатӣ гузашта Глове Тейшера дӯсти Алекс Перейраро шикаст дода чемпиони нави UFC дар вазни ним вазнин шуд. а Перейра боша дар муҳорибаи охирони худ Исраил Адесаняро шикаст дода чемпиони нави UFC дар вазни миёна шуда буд. варзигари тоҷик Фаридун Одилов оиди иваз шудани рақибаш дар турнири ACI 151 фикрҳои худро баён кард. рости гап, ман ҳоло оиди рақиб ягон маълумот пайдо кардагӣ нестам. ба ман вақте ки гуфтан рақиб баромада наметавонад, ман дар ҳайрат мондам, чунки аллакай панҷум маротиба аст ки муҳорибаи ман барҳам хӯрда истодааст. барои ҳамин ман чӣ гуфтан ман намедонистам. ба ман ин рақиби эрониро пешниҳод карданд ва ман розӣ шудам. ман гуфтам ки тайёрам бо любой кас ҷангам. ман гуфтам ки ба ин қафас даромадан мехоҳам. маро дар он ҷо маҳкам кунед. ман қафасро ҳис кардан мехоҳам. оиди дигар корҳо боша, ман мураббӣ дорам. бародаронам ҳастанд ки ба ҷои ман интихоб мекунанд, маслиҳат мекунанд ва боз менеҷирима. ва оиди муҳориба зидди ин ҷангвари эронӣ онҳо розигии худро доданд. аз аввал бояд ки дигар рақиб мешуд, аммо аз сабаби корҳои ҳозир рухдода ӯро ба Русия роҳ надоданд ва баъд ин ҷангвари эрониро доданд. нақшаи ҷангӣ мо дигар шудагӣ нест. мо ҳамон нақшаи пештараи худро пайгирӣ мекунем. рақибро мезанем, ба замин меафтонем ва кори худро ба анҷом мерасонем. оиди рақиб гуфта метавонем ки ӯ зуд ҷангро оғоз мекунад ва бисёр зарба мезанад. ман дер боз шуд ки баромад кардагӣ нестам. барои ҳамин фикр намекунам ки дар кадом раунд бояд муҳорибаро ба анҷом расонам. ман танҳо баромадан мехоҳам ва кӯшиш мекунам ки муҳорибаро фавран ба анҷом расонам, гуфтааст Одилов. хотиррасон мекунам ки то ҳол лигаи ACA номи рақиби нави Фаридун Одиловро эълон кардагӣ нестанд, аммо эҳтимоли калон аст ки ин ҷангвар Амин Нурӣ бо рекорди 6-3 мешавад. турнири ACI 151 рӯзи 27 январ дар шаҳри Казан дар майдони Татнеф баргузор мегардад. чемпиони пешинаи Eagle FC дар вазни ним миёна ҷангвари бебохти тоҷик Самандар Муродов шаби гузашта акси худро нишон дод ки дар он дида мешавад ки Самандар дар формаи хеле хуб қарор дорад ва тамринҳои ҷиддӣ гузаронида истодааст. бояд гуфт ки айни замон оиди муҳориба ва рақиби Самандар ягон хабар нест. ҳамчунин ҳозирашда маълум нест ки Самандар муҳорибаи навбатии худро дар кадом ташкилот мегузаронад. аз рӯи охирон хабарҳое ки буданд, онҳо бо UFC шартнома доранд, аммо барои оне ки шартнома ба кор дарояд, Самандар бояд ки визаи амрикоӣ дошта бошад. аз ҳамин сабаб дастаи Самандар оиди ин виза кор карда истода буданд. барои ҳамин дӯстон умедвор мешавем ки корҳои онҳо барор мегирад ва мо Самандарро дар UFC хоҳем дид. аммо айни замон ягон хабари аниқ ва дақиқ дар ин масъала нест. барои ҳамин хабарҳои навро интизор мешавем. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависен, дар канали мо обуна шавен то бозидид хонободу сарбаланд бошен.